мультфилмсозони тоҷик ба таҳияи аввалин силсила филми тасвирӣ дар формати себуъдӣ шурӯъ карданд. қарор аст то охири сол 2 қисми он пешкаши тамошобинон гардад. филми тасвирӣ Тому Тамби ва рафиқони онҳо ном дорад ва ба таъкиди муаллифон барои калонсолон низ шавқовар хоҳад буд. ин филми тасвирии саргузаште аст ки ба воситаи он аслан мо мехоҳем ки бо кӯдакон суҳбат кунем. кӯдакон чиро дӯст медоранд? Албатта бозиро. мо ҳам дар ин филм ба онҳо бозӣ мекунем. ба воситаи ин саргузаштҳо корҳои хубро нақл мекунем. дар мавриди дӯстиву хиёнат, дар масъалаи боварӣ бо худ, инчунин дар масъалаи дӯст доштани ватан низ ҳарф мезанем ки зодгоҳи ҳар нафари мост ва мехоҳем ки ҳамеша он зебо бошад. рамазон валиев навкор аст. ӯ муддати ним сол мешавад ки дар филмҳои тасвирӣ нақши қаҳрамонҳои асосиро меофарад. ба гуфтаи ӯ барои тасвири як тимсол барояш 20 дақиқа кофӣ аст. ҳоло ӯ ба тасвири қаҳрамонҳои мултфилми Тому Тамби ва рафиқони онҳо машғул аст. ин тасвире ки ман сохта истодаам, ин тасвири ман яке аз қаҳрамонҳои ин филми тасвирӣ мебошад. мо ин қаҳрамонро дар қалам, дар варақ ба қалам мекашем, баъд ба барномаи зебураш мо мегузаронем. баъд аз оне ки тасвири қаҳрамонҳо ба анҷом расид, таҳиягарон ба офаридани наворҳои 3D моделсозӣ машғул мешаванд. ман ин барномаро ҳаёт бахшидан ном мебарам. бачаҳо бо ин барнома ба истилоҳ қаҳрамонҳоро месозанд, либосашро омода мекунанд. баъд аз оне ки қаҳрамон дар барномаи 3D омода шуд, мо ба вай скелет илова мекунем. ин скелет ё технологияи махсус ки барои зинда кардани образҳои мултфилм кор бурда мешавад, дар Тоҷикистон барои аввалин бор истифода мешавад. дар студияи ҷудогона ҳунармандоне ки махсус барои иҷрои ҳаракат даъват шудаанд кор мекунанд ва дастгоҳ ҳар як ҳаракати ӯро ба персонажи себодӣ мерасонад. феълан мо дар марҳалаи анҷоми тасвири персонажҳо қарор дорем ва баъзе аз персонажҳоро ба навор мегирем. агар инро ба ҳисоби фоиз гузорем, фикр мекунам ки 25% кори мо имрӯз ба анҷом ёфтааст. коргардони филми тасвирӣ бовар дорад ки ин силсила филми тасвирӣ ҳисси ватандӯстии кӯдакон ва наврасони тоҷикро баланд хоҳад кард. дар ҳоли ҳозир дар бозори ҷаҳонӣ барои кӯдакону наврасон филмҳои тасвирӣ ва бадеии зиёде офарида шудааст. аммо қайд кардан зарур аст ки дар баъзе мавридҳо дар ин филмҳо зӯроварӣ дида мешавад ё чизҳое илова мешавад ки ба фарҳанги мо мухолифат мекунад. аз ин лиҳоз хостем ки ба таҳияи як силсила филми тасвирии фарҳанги тоҷиконаро муаррифӣ созем. дар сурати рӯи навор омадани филми тасвирии Тому Тамби ва рафиқони онҳо дар бозори аниматсияи тоҷик дуввумин филми тасвирӣ дар формати себодӣ пайдо хоҳад гашт. нахустин маротиба филми тасвирии себодӣ соли 2014 аз сӯи як гурӯҳи эҷодии мустақил бо номи Кӯҳистон рӯи навор омада буд.